дӯстони азиз, як бор дига ман ба ҳамаи шумо мегӯям ки кам-кам хато мешава. хитона тема нагирен. бахшиши зиёд исфарай, истаравшанай, кулобай, хатлонай, хуҷандай барои мо тоҷикистонай. ҳамин шумо медонем ки гуҷой тамом тамошо кунед дӯстони азиз. ман исфара гуфтам, хуҷан гуфтам, хай каме хато шид. узри зиёд, худо нигоҳбонтон боша. дӯстони азиз, осоишгоҳи Зумрад дар шаҳри истаравшани Исфара. дар шаҳри Исфара осоишгоҳи Зумрад. мерем уз бародаро тамошо мекунем. наворо интизор шавем дар сайди мо. азиз, парка чӣ хеле ки худатон дида истодаед. хай фасли баҳор аст, бояд зебогӣ дошта бошад, сабза дошта бошад, гул дошта бошад. вақте ки ман ин дарвозаро дидам, Исфараро тамоман дига хел тасаввур мекардам. тамоман Исфарара вақте ки омадам, боға дар омадани боға дарвозаша дидам, дар ҳақиқат гуфтам ҳо и Исфарае ки ман представит карда будам. аммо ҳоз боша вақти баъди баромадан лучи не сказать. хитон омада бинен бародаро, ба мефаҳмед. дӯстони азиз, ва шудем дар назди боғи фарҳангии фароғатӣ ба номи Сайфиддин Фарҳангӣ. ина бародаро, ин боғ аст, назди боғ аст. модарон дар инҷо боғ омад. ай тараф бошад Арван. наврӯз, дорухона, намедонам Арван ин ҷои таргоҳи центр бошад ё ки дигар. дар инҷо боғ аст. медурем ба боғи Исфара. назорати андоз шаҳри Исфара. инҷа бошад маркази хизматрасонии Ҳабиб. диде токи чӣ хеле бародаро? ҳама гилай. ина бародаро.